салом дӯстон, айни замон дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдаки қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе, аз ин тараф бошад Ленинград ва рост роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. дар инҷо бошад худи гардиши фабрика. хонаи фурӯши Музамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, марҳамат худи бинои истиқоматӣ. аз 8 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши Музамон дар 8-ум ошёнаш ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага мебошад бо масоҳати 59 метри квадратӣ. ду хонагаи пурра ҳаст дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонааш тиреза дорад. дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 8 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. аз таъмир ҳеҷ кас зиндаӣ кардаги нест. навбарона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва ошхона. ин ҳоҷатхона бо ҳаммом системаи вентилятсия дорад. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чихеле ки мебинед, хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чихеле гуфтем, ду хонага бо масоҳати 59 метри квадратӣ, қариб 60 квадрат аст. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ва чихеле ки қайд кардем дар аввалин навор, ошхона тиреза дорад дӯстони азиз. нархи хона бошад 380 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.